боиси мамнунӣ ва шодкомии аҳли омезгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ба номи қаҳрамони Тоҷикистон Шириншоҳ Шоҳтемурови нояшонон аст, ки яке аз дастпарварони ин мактаби овозадор Анис Тоҳиров дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фани биология сазовори ҷойи аввал гардид ва бо медали тилло ба зодгоҳаш баргашт. намояндагони шӯъбаи маорифи нояшонон, омезгорон ва хонандагони ин боргоҳи илму маърифат субҳи содиқ Анисро дар сайни муассиса бо дилгармиву хушҳолӣ истиқбол намуданд. ризо кабиров, сармутахассиси шӯъбаи маорифи нояшонон, кулли маорифчони нояро ба ифтихори сазовор шудани ин толибилм ба медали тилло табрик намуда қайд дошт, ки ишғол намудани ҷойи аввал дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ на танҳо ифтихор барои мактабу ноя аст, балки боиси сарбаландии маорифи вилоят мебошад. Анояшони Қадамов, муовини директори маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди маорифи нояшонон, иброз намуд, ки ифтихор дорем, ки миёни 498 нафар хонандагон аз шаҳру навоии мамлакат Анис Тоҳиров тавонист сазовори ҷойи аввал гардад. албатта пирӯзии Анис пирӯзии тамоми омӯзгорони мактаб мебошад, ки тавонистанд чунин хонандаро таълиму тадрис дар сатҳи талаботи замон бароҳ монанд. умуман аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 5 нафар хонандагон сазовори ҷойи аввалу намоён гардида, 2 нафарашон сокинони нояи Шоҳно мебошанд. хушбахтона дар ин олимпиада хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 барои барноми қаҳрамон Шириншоҳ Шоҳтемур Тоҳиров Анисҷон аз фани биология сазовори ҷойи якум ва хонандаи синфи 11 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 Нафасбекова Саида сазовори ҷойи сеюм гардиданд. ба ҳамагон маълум аст, ки Анисҷон дар 3 соли охир аз Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ дар 2 сол сазовори ҷойи дуюм гардид аз фани биология, ана имсол хушбахтона сазовори ҷойи якум гардид ва бояд қайд кард, ки дар байни 498 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ, ки дар ин олимпиада иштирок намуданд, Анисҷон аз ҳамаи холҳои баланд гирифт ва ман аз номи худам, аз номи шӯъбаи маорифи ноя тамоми мардуми вилоятро бо ин пирӯзӣ муборакбод мегӯям. модари Анис аз пирӯзии фарзандаш хушҳол буда иброз намуд, ки дар таълиму тадриси фарзандам саҳми омӯзгорон бағоят бузург аст. маҳз меҳнати эшон буд, ки фарзандам амасола дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои аввалу дуввум мегардад. ман ҳамчун модар имрӯз аз он фахре дорам, ки фарзандам дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фани биология сазовори ҷойи аввал гардид. ман сараввал миннатдории худро ба омӯзгорони муассисаи таҳсилоти умумии рақами 12 ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур, хусусан ба муаллима Зардодхонова ва чунин заҳматҳоро кашид, миннатдории худро изҳор менамоям. директори муассисаи таълимии рақами 12 нояи Шоҳном Парвингул Элчибекова бо тафохур ва сарфарозии бепоён изҳор намуд, ки насли имрӯзаи мо давомдиҳандаи корнамоии абармардоне мебошад, ки муассисаи мазкурро хатм намуда шӯҳратиёр ҳастанд. зикр намуд, ки Анис пайваста ба мутолиаи китоб машғул буда итминон аст, ки дар оянда корнамоии падарону бобоёнро дар ҷодаи илмомезӣ идома мебахшад. Анис Тоҳиров баён дошт, ки олимпиада ба таври шаффоф сурат гирифта барои ҳар як хонанда хондан ва андохтани дониш волотарин ғолибият маҳсуб меёбад. олимпиада хеле бо шаффофият баланд гузаронида шудааст ва ман ягон камбудӣ дар гузаронидани чунин олимпиад надида будам. фақат бо хондан, фақат бо меҳнату заҳмати муаллимон ва падаронамон ва кормандони маркази рушди боистеъдод фақат бо меҳнат онҳо тавониста сазовори ҷойи аввал гардам. нақша дорам боз тибқи коти президентӣ, тибқи экзамени онро ба даст гирифта мен баъд боз ҳангоми хат кардани синфи 11 барои имтиҳон барои медали тилло супорам. вай гуфт, ки дар чунин музаффариятҳо маро пайваста волидон ва муаллимам Ҳабиба Зардодхонова дастгирӣ мекунанд. Тоҳиров Анис яке аз беҳтарин хонандаи муассисаи мо ба ҳисоб меравад. дар тӯли 4 сол қатъи ҳамин хонанда, ки ман кор карда истодам, ягон танқисӣ накашидам, чунки вай худаш ҷустуҷӯ мекунад, эҷод мекунад, мутоила менамояд. дар корҳои ҷамъиятӣ вай хеле фаъол аст. аз номи шӯъбаи маорифи нояи Шоҳном ба ғолиби озмун ифтихорнома ва аз тарафи маъмурияти мактаб мукофотҳо дар фазои тантанавӣ супурда шуданд.